илова карда шавад. дар ин бора хабаргузории тасс 13 рӯзи истода ба тоҷикистон рафт. 88 рӯза омада метавона работа гуфта дар ҳамон федератсияи русия тамоми шаҳрҳош раъсай. салом тамошобинони канали юрист tj 01. мавзӯъро бо диққат гӯш кунед ва баъдан дар идомаи барнома саволҳотондан ҷавоб мегардонем. хоб бародарое ки доруҳои гиёҳӣ дар корайтон видеоро тамошо кунед. ширкати шифофармо ҳиҷомаи ройгонро дар шаҳри Москва барои шумо пешниҳод мекунад. инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан. боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. шифофармо дар хизмати шумо. омӯзиши тарзи дурусти муносибат бо занон. вакилони парлумони русия боз як пешниҳоди баҳс барангез пешниҳод намуданд. вакилони ҳизби одамони нав яъне ки нови люди дар федератсияи русия бо ирсоли нома ва вазорати илм ва таҳсилоти олии русия хостанд дар имтиҳони муҳоҷирон бахши меъёрҳои муошират бо занон дар русия илова карда шавад. яъне ки вакилони думаи давлатии русия пешниҳод карданд ки дар вақте ки имтиҳон месупоранд муҳоҷирон дар он ҷо як бахши дигар барои меъёри муошират дар федератсияи русия илова карда шавад. дар ин бора хабаргузории тасс хабар дода навиштааст. дар соли 2024 тибқи омури вазорати корҳои дохилии федератсияи русия 190 000 қарор дар бораи ихроҷ давлат ба дубора қабул кардани шаҳрванди худ қабул шудааст. вакилон бар он ақидаанд ки бояд ба қарори ҳукумати федератсияи русия тағйирот ворид карда шавад. ин қарор санҷиши сатҳи дониши шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрвандро ки барои гирифтани иҷозати кор ё патент муроҷиат менамоянд талаб менамояд. шаҳрвандони хориҷӣ бояд донанд ки ҳар гуна шакли озор ё рафтори таҳмилӣ боиси ҷавобгарии маъмурӣ ё ҷиноятӣ мешавад. гуфта шудааст дар номае ки ирсол карданд ба парлумони федератсияи русия махсус дариҷа қайд шудагӣ астае ки шаҳрвандони хориҷӣ дар федератсияи русия кору фаъолият мекардагӣ ки ҳар гуна ба шакли кирдорҳое ки шаҳрвандои русияро озор метиҳанд ё ки шиканҷа метиҳанд хостанд ки барои ана ҳамин гуна нафарҳо ҷавобгарии маъмурӣ дохил карда шавад. яъне ки ба кодекси маъмурӣ шумо мегӯем административни правонарушения тағйирот ворид кунанд ки ин гуна нафарҳоро ҷарима кунанд. ба гуфтаи муаллифони нома тибқи ин иқдом имкон медиҳад ки мизони низо кам шуда сатҳи амният ва ҳифзи занон дар ҷойҳои ҷамъиятӣ боло равад. илова намудани меъёрҳои рафтори фарҳангӣ ва ҳуқуқӣ ба имтиҳон шароит фароҳам меорад ки шаҳрвандони хориҷӣ бо ҷомеаи русия мутобиқ карда шаванд. бояд гуфт ки ҳоло танҳо пешниҳоди вакилони парлумони русия ва қабул нашудааст. агар ки қабул шавад баъдан ба кодекси маъмуришон мисол тағйирот ва иловаҳо ҷаримагузорӣ ворид карда мешавад. комментарияҳои шуморо мехонем ва саволҳо ҷавоб мегардонем. касе ки мехоҳад границаи қазоқистон рава нархи арзон одамои боваринок агар документ ҳам надошта бошед ёрдамтон мекунанд. номеро шон мебурояд занг зада аз они мо гап занед бо арзонтар мекунанд. гулия нависонда: салом ака, ман документ надорам, тоҷикистон равам, омада метавонам? пешакӣ ташаккур. документ надошта бошед агар тоҷикистон равен пеш аз 10 сентябр бо абрат на вориди россия бошед метавонед ки барен документ бикунед ва пай кортон мешед. баъди 10 сентябр мутаассифона намешавад дигар. эшон нависонда: абуалӣ ибни сино тамоми ҷаҳон шинохта буд ки ҳазор испан тавсия дода буд. русияро дар ҳама ҷо муаррифӣ карда мо рост гаштем. яъне ки ин фикр ақидаи худша баён карда дар бораи фоидаи испанд манъ кардани испанд дар федератсияи русия. рухшона нависонда: салому алайкум ака, шавҳари ма гости гуфта аз корея омада буд. 13 рӯз истода ба тоҷикистон рафт. 88 рӯза омада метавона работа гуфта патент кунад. раҳмат. тибқи тағйиротҳои нав бигирем аз соли 2025 вақте ки гости аз россия берун мебирояд 9 моҳ пас ҳақ дорад, вале ҳеҷ чиз ӯ қадар амал ба назар намегиранд. бисёри нафарҳо 1 моҳ ё 2 моҳ пас бо абрат мераванд, мемонандшон ки ба россия бидороянд. як нафари дигар нависонда: салом ака, ман метавонам баъди 10 ай тоҷикистон москва барам. метавонӣ не ки одамое ки бе документ буданд ҳамво мисол наметавонанд депортшон мекунанд автоматӣ. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум, ҳамин коммента як 10 бор навистам, илтимос ҷавоб дед.
ма патент доштум 2 моҳ наспоридум. Тоҷикистон бирам пеши 10 сентябр бо омада метонам. Агар натонам, ягон имконияти патенткунӣ ҳастае, сертификати 3 сола дорам. Пеши 10 сентябр агар бирай, бале метонӣ бирай муроҷиат кунӣ, мақсад тибқи укази нав гуфта документ бигирӣ. Баъди 10 намешавад дигар. Мобиров нависонда. Ассалому алайкум бародар. Ма дар фирма патент кардам. Неки як патент ма номери инн ма хато карда. Пули патент ма спорида. Баъди 3-4 бор патент ма спорида. Патенти ма чӣ мешавад? Пешакӣ раҳмат. Шумо барои чиз метонед ки рафта ба ҷои маи документи муроҷиат кунед дар ҳамон Федератсияи Русия, ҳамон шаҳрҳо ҳастанд. Уҷода як бор патентуна проверка карда метиҳанд. Агар сӯхтану насӯхтанаша дар назар дошта бошед. Марина нависонда. Салом акай соломон. Агар то 8 сентябр ҳуҷҷатҳомона дар патент супорем, дер намекунем. Илтимос бародарҷон ҷавоб диҳед. Пешакӣ раҳмат. Не, дер намекунем. Ҳамин пеш ай 10 боша шумо биспорен ай пай документотон бишен, мақсад ки депор намешед. Баъди 10 рафта агар дигар муроҷиат кунед, мутаассифона қабул намекунам. Як нафари дигар нависонда. Ассалому алайкум акай соломон. Ба савол ҷавоб медодем. Ма 2 сол шуд регистратсия тамом шудагӣ. Тоҷикистон равам то 10 сентябр вақт ҳаст мегӯям. Омада метавонам бо? Пешакӣ раҳмат. Фикр мекунам ки ҳамаи ҳамин саволода як ҷавоб додем, басай ҳамада як чиз алоқамандӣ дорад. Қариб ҳамаи саволо дар бораи ҳамун 10 сентябр рафтаиста иҷа, ҳамун як ҷавоб гем басай бароямад. Фаҳмоай ҳамаш. Руслан нависонда. Салому алайкум ака. Ман чанд бор нависам ҷавоб надодем. Ака ма патент доштам буд чӣ? Прескат кардам, работа задам. Неки патент накарда 3 моҳ истодам, хона омадам. Баъди 90 рӯз рафта метавонам? Пешакӣ раҳмат барои ҷавоб. Агар ки вақти биромадан шуморо ягон ҳамун запрет намонда бошанд, мисол ягон проблема накарда бошанд, мисол суд набурда бошанд барои ҳамин проблемаи кардагӣ, нарушат кардани қонунтон оид ба документатсия, бале шумо метавонед ки боз обратан сафар бикунед, чунки ба мигратсиони картаи работа дарҳол мешавад боз бирен Россия. Бародари азиз, барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Савол бошад дар комментария бинависонед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com